салом алейкум дӯстони азиз, боз як хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи ҷалолиддин балхӣ, яъне ки Колхозобод центрани ра ҳаст, тарафи бозори Баҳор меравад. исм бошад дӯстони азиз почта мактаб 1 Шодиёна меравад. хона мо бошад дар назди мактаби гимназия сеюм ошиёна дӯстони азиз, 48 ё 49 квадрат пара кинотеатри Горки мешавад. ҳозир аз наздаш рафта барои шумо пурратар маълумот мерасонем. айраи калонами хиромадин дӯстони азиз, домон ҳамин дом мешавад, сеюм ошиёна, ремонт нокарда, 48 ё 49 квадрат дӯстони азиз. Лифташ ҳам 100% кор мекунад, об, свет ҳамаш ҳаст 100%. ипара бошад дӯстони азиз, мактаби гимназия аст. ҳозир ай подъезд медуроем, нишон метем барои шумо. ина дӯстони азиз, сеюм ошиёна буромадем, ҳама сохтумон кардиса, туғрида лифт аст дӯстони азиз, лифтам кор мекунад. ипара ина калидор, исмам калидор дӯстони азиз, тамошо кунед, хона ҳамин мешавад, хонаи фурӯши мо. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим, 48 ё 49 квадрат дӯстони азиз, срочни хона фурӯхта мешавад бо нархи арзон дӯстони азиз. ипара ҳоҷатхона қати санузел мешавад, рост калидор, дасти рост мо дӯстони азиз метавонед ягон кухни кунед ё спальня кунед дӯстони азиз. ина тамошо кунед, стимоша тамошо кунед, чӣ хел хона мустаҳкам сохтагиаст дӯстони азиз. тамошо кунед, ремонт нокарда, ипара як тиреза дорад, инҷа як манзара, ипара як дом бардошта бо, тамошо кунед. акун дуюм хонаш мезгарем, тамошо кунед дӯстони, ипара ина полни бетона, иса лифта иҷа. ипара ина як хонаи дига, метавонед зард кунед, метавонед спальня кунед, кадомаш маъқул бошад дӯстони азиз. нархаш 260 000 сомонӣ иншоалло бо савдо мешавад дӯстони азиз, срочни фурӯхта мешавад. касоне ки ман хеле хонаи ремонт буднашида дар кор бошад, ҳамин видеоро максималне ба ҳамон равон кунед дӯстони азиз. бемалол занг зада муроҷиат кунед, хонара биёед, ай наздик бинед дӯстони азиз. 100%. 260 000 сомон иншоалло бо савдо мешавад дӯстони азиз. рақамҳо дар зери навор бемалол занг занед.